соли 2005 оиладор шудам. Мутаассифона дар зиндагӣ устувор набудам. Барои намефаҳмидам зиндагӣ чӣ ҳаст, оиладорӣ чӣ аст. Мехостам таҳсил кунам, вале 1 сол 2 сол дигар мисол ман як чизеро бифаҳмам, бидонам барои зиндагӣ. Дар оилаи мо падарам, бародарам розӣ нашуданд, ки ман таҳсил кунам. Бачаи холам хостгор омадам. Барои мисол ҳамсояҳо тайёр набудам, ки ман оила барпо кунам. Дар фотиҳа будам, аз фотиҳа маро рад кардан, ба хештабор ба писарбачаи холам оила барпо кардам. Умуман розӣ набудам, ки ба хештабор оила барпо кунам. 7 сол зиндагӣ бас зиндагӣ қадам мондам. соҳиби 2 та фарзанд ҳастам ва ҳамаи вазмини ҳамин сабру тоқат кардам, вале оилаам вайрон шуд. Зиндагӣ аз зиндагӣ худ мехостам даст кашам. Душворӣ мисол зиндагӣ, ки мисол шавҳари ман маълумоти олӣ надошт, худи ман ҳам маълумоти олӣ надоштам. Ман дар синаи синфи 9-ро тамом кардам, дар шавҳар додан. Ман аз зиндагӣ ҳеҷ чизе надидам. Шахс модар бошад, худаш мефаҳмад, ки дар баданат 9 моҳ ӯро нигоҳ медорӣ. муддати 9 моҳ фақат ман дар фикр будам, ки мисол хеш табори мо. Мисол ман буда, ки соқ таваллуд мекунам, намекунам. Дар фикри ақида будам, вале ҳазор бо шукри Худо фарзандони ман солим ҳастанд. Бародарон ман ҳатто намепурсам, ки ман чӣ ҳол дорам. ҳатто саволам намешунам, мисол ман хонавайронам. лекин падарам ҳозир аз кардаи худ пушаймон аст, хеле пушаймон аст. Неки пушаймонӣ баъд аз мисол хонаи ма вайрон шуда, зиндагии ма вайрон шуда чӣ фоидае дорад. Ман дар шаҳри Кӯлоб зиндагӣ мекунам. иҷоранишин ҳастам. Фарзандони ман аз ман хеле дуранд. муддати 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ ман фарзандонро мебинам. дар тарбияи падар модар астар надорам. Астаки мисол ақаллан миёна надорам, ки ман мисол ҳозир дар шикасти зиндагӣ аз ҷо дохил шавам, таҳсил кунам. мисол дар корхонаи ман кор мекунам. дӯстон наздикҳо мисол шинос шуданд, ки мехостам дастгирӣ кунам. ҳатто муроҷиат кардам, ҳамон мактаби ман таҳсил мекунам, як шаҳодатномаро барои ман ёрӣ карда натонистам. шахсан ҳам падарон модароне, ки мисол фарзандашона дар зиндагӣ устувор мемонанд, бигзоранд хонанд, таҳсил кунанд. ҳеҷгоҳ рад накунанд, ки фарзандони онҳо таҳсил накунанд. фақат ӯ ҳолате, ки мисол мо медонистем, мефаҳмидем, калонтар гуфта гапи калонтар гӯш мекунем. оқибатиша нафаҳмем, ки мисол ҳар як кас бояд дошта бошад, фикри ақида мисол дошта бошад. худаш зиндагии худашро мисол интихоб кунад.